Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза молбозори Хуросон Уялияй, нархҳои гови ҷӯшо, гови бағыз, гови қисир ва хар, канҷора, ҳамин чизҳо, бародаро, ҳатман видеонаворо то охир тамошо кунед. Аз шумо ҳам хоҳиш ҳам як дона лайка биҷақево, ҳатман ҳами як комментария бародаро бинависед барои пешравии мо. Худо нигаҳбон ту, бародари азиз, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. Ина бародаро, гови ҷӯшо, ин гусалаша. И чандум гусалаш боша? Дуюм гусалаша, бародаро, 8 литр саҳар бега шир дора. Нархша чанд гуфтӣ? 10,5 ҳазор сомонаш мега, бо савдо карда мешавад. Нархша 10,5 ҳазор сомонӣ мега, мега бо савдо мешавад. И гусалаш ака нара ё ғноҷин? Бародаро, гови ҷӯшо сеюм гусалаша, нархша 8000 сомон гуфтаистааст. Ҳозир 7000 кайса намешунашда 7000. Нархша 8000 мегӯяд. Сеюм гусалаш. Бародаро, мега ёша. Не, ака 7000 намеша ака. И чанд қай шир дора ака? И ака дута саат. Дута саат, дута бега шир дора, бародаро. Нархша 8000 сомонӣ мегӯяд. 7000 кайса наметашда 7000. На бародаро, гови ҷӯшо. И чандум гусалаш боша ака? Дуюм гусалаш ая? Дуюм гусалаш. Нархша 77 мегӯяд. 77 охир шад. 77 охир шад. 8000 мегӯяд, да 77 мегӯям ветм туй. Ёшай сеюм гусалай. И чанд қай шир дошта боша ака? 5-6. 5-6 литр шир дора, бародаро, саҳар бега. Гусалаш нара ё мода? Мода ё ғаноҷинакай гусалаш, бародаро. Дарози гусала. На бародаро, гови ҷӯшо нархша 8000 сомон мега, бо савдо мешавад. Якум гусалашай. Якум гусалашай, гусалаш фарбия ки. Нараи мода? Мода ғаноҷинакай, бародаро. И чанд қай шир дошта боша ака? Чикор кунам ака? Камера кайсам. Ака, шумо диёр намеоед? Э, ту диёр намеои охи? Ина гови ҷӯшо, бародаро, якум гусалаша, ғаноҷина гусалаш. Нархша 9000 сомонӣ мега. Ай 9000 бо савдо мешавад? Ай 9000 бо савдо мешавад. Шир чанд қай дора ака? Намедонем. Гови хидияй хонагиён меҷӯшанд мега, худ мо намедонем мақсад чанд қай шир метавад. Не, якум гусалаша. Ғаноҷина кай гусалаш. Бозор ягон нарх шикар ака? Чанд? 7000? Бозор 7000 шикан додагиш нест 7000. На бародаро, гови ҷӯшо гусалаш ярӯза ҳай, дина шав шидагиай. Ира нархша чанд кай ака? 9000. 9000 сомониш мега. Да чанд ози надодан? Надодиш? Да 8000 додагиш нест. Гови ҷӯшо. 9000 сомониш мега, да 8000 надодагишай. Я 5-6 литр шир дора ака? 5 та шир дора. 5 та аст ака? 5 литр, бародаро, мега шир дора. Ина бародаро гови ҷӯшо нархша 10,5 ҳазор сомонӣ мегӯяд. Насинав парша бинака. Ҳама ҷоша қоида. Бо гап мезанем. Ина ча савдо мешава бо? Бо ака 10,5 ҳазор. 10,5 ҳазор сомониш мега, бо савдо мешава. Чанд қай шир дошта боша? Ҳашта шир. Ҳашта. Гирифтам ша ака. И акам гирифтагиша 8 литр шир мега дора, гарантиш қатъия яки чун ин гусалачаш нигаҳш кан. 10,5 ҳазор сомонӣ гирифтасташ. И шумо гирифтагише 10,5 ҳазор ё мефурӯшед? Мефурӯшам. А, 10,5 ҳазор? Гап мезанем. 10,5 ҳазор мефурӯшаш бародаро, боз хай савдо мешава. Ина пистуна биная қафо чӣ хеле бародаро. Бехад пистуни калон калони зурай. На бародаро гови ҷӯшои гусалачашай 92 ҳазор савдо шид. 9200 савдо шид. 9200 сомон савдо шидагиай. Ина гови ҷӯшо бародаро 9200 гусалачаша бич хеле нарай сиб сафедай. Чанд кило? Ина бародаро гови ҷӯшо ба худо намехӯрам. Ӯ ба қача ё ғноҷин? Ғноҷина кая? Чандш кая ка? 8000 сомониш мега бародаро. Бо савдо мешидааст. 8000. Чанд қай шир дора? Чорта дора? 4 литр шир дора, бо савдо мешида бародаро. Бозор ягон нархш карака? 7400, 7500 шикаясан дудагиш нест. Гови ҷӯшо бародаро. Ина бародаро гови буғыз. 4 моҳаро тамом мекунад, 5 моҳа мешавад ба қарибӣ. Нархша чанд мегӯя ка? 6000 сомониш мега. Чанд барам подписаться кардагӣ. Раҳмат кардам. 6000 сомониш мега. И бозор ягон нархш карака? Чанд? 4800 шиканда бозор додагиш нест. 6000 сомониш мега нархша. Қариб 5 моҳа буғызай бародаро. Ина бародаро го ина бародаро гови буғызаишанӣ. Чанд кай нархша ака? 7000 сомониш мега. Бозор ягон нархш кард? 6400 шикан додагиш нест. 8 моҳа буғызай бародаро. Як моҳигаш мондагия барои зоидан. И якум гусалаш ё беғазе кааги? Дуюм гусалаш мешава? Бародаро як моҳ баъд гусала мекунад, дуюм гусалаш ай. Гови буғыз. Ина бародаро гови қисир. Як гусала кардагиай. Нархшо чанд кай яка? 5300 мега. Бозор ягон нархш карака? Бозорда 5000 шкар додагиш нест. Гови қисир бародаро. 5300 нархша мега. Чандиш кайса яката? 4,5 ҳазор. Ина 4,5 ҳазор да надодаис ҳасташ. Ина бародаро хара 120 мега ёшай. Ака бигзар ё Хар, не марре, ҳатта донаш якшо. 120 сомониш. Ёшай. Хутика ёше. Инара мода ку. Мода. Мода ҳай 120 сомониш. Не. نگاه پاشم ببین. باید دستم گام از دست میته یکا. رکلام چی؟ حالا رکلام چی کنم؟ من فهم می‌کنم که شاید این باشه. ای تخا. ای قضیه قهره خوش که خودش میخرم. 120 سومانش میگم. خر خر نه دیار نمیاد یکا. دیوانه پرسید که خیلی تعریف کردی. یا صورت خیلی زلمه من آدم بزرگ. کنجورا 3.70 گفتی یکا؟ 3.70 سومона کیلوش میگه. 413 سوم گفتی؟ در این بازار فراوان خدمان کنجورای خوبه میگه 3 سومون 70 درهم یک کیلوشه. اینا با میگه 20 بگیره با ارزون میکنم. 3 سومون 70 درهم یک کیلوش. این سبوس کیلو چند یکا؟ سبوس 2 سومونه یا؟ سبوسا کیلوش 2 سومون میگه. 533. کنجورا 3.70 سبوس 2 سومون یک کیلوش. Orada 550 سلامت باشی.